ами аз устувони борика дига ягон панҷа ва ягон чили ки надоре ки ягон чиро буқапед. И пой протеза ина пой ростам протеза. Кор намекана и ам инвалидай. Кадешона метием, суб холи соҳиб хонастед. ҳар чизе ки дар зиндагӣ лозим аст дар ин хона ҳаст. Ниядоригии худро ба ҷаноби олӣ ки моро соҳиби хонао дар кардетон аз иҷоранишин халос шудем. салом тамошобини азизи сомонаи оила. чанд рӯз қабл ба идораи сомонаи мо Қудратулло ноҷавони маъюб ки аз ду даст ва як пой маҳрум аст муроҷиат намуда буд. ин марди маъюб бо зану фарзандонаш ана дар ҳамин хобгоҳи вайрона умр ба сар мебарад. Қудратулло Иброҳимов ҳамагӣ 33 сол дорад, вале дар умри кӯтоҳаш сахтиҳои зиндагиро зиёд дидаву талхиҳояшро фаровон чашидааст. ҳаёти ӯ аз рӯзе ки чашм ба олами ҳастӣ боз намуд имтиҳон буд. имтиҳони сангин. вай аз модар маъюб ба дунё омадааст. аслан божаи маъюб то кадом андоза вазнин будани ҳоли ин ҷавонро ифода карда наметавонад, зеро Қудратулло аз ду даст ва як пой маҳрум аст. ӯ ҳамагӣ як по дорад ва ҳамон як пояш ҳам солим нест. мехоҳед хонаи таби дили худро пайдо намоед? вақти худро беҳуда сарф накарда ба арзон.tg дароед. бо мо пайдо кардани манзил хеле осон аст. осон, ройгон. арзон.tg сайти эълонҳои бепул. ман Иброҳимов Қудратулло аз ноҳияи Овон 2015 оиладор шудам. 3.5 сол хонаи падарда зиндагӣ кардем. аз сабабе ки ҳоҷатхона саршои ҷош ки дур ки буд, ҳамин сабаб мо дига уҷа танқисӣ кашидем. оиламам ки дига уҷа натонист ҳавлӣ гида. баъд баромадем омадем ҳамин хобгоҳ даштем. چه خاطر شد که شما معیوب شدید؟ ما مادرزاد تولد شدگیم. این پای پراتزا اینه پای راستان پراتزا. هر دست امتحان تو بار دیگه اوستش نیست. همی از توانی باری که دیگه اگون پنجه و اگون چیلی که نداره که اگون چرا بقپید. 180 سوم بود. این سال 100 سوم زیاد شده که 280 سوم شده که. همی علیم شارد میگیریم و دیگه روغنش دم نمیرسه. همخیر. همسرتون هم در اونجا کار نمیکنه؟ همسرم کار نمیکنه. ای هم اینوالیده. با این مدد یاردمچه یا خیلی ای حاجت خانه رفتم با سرشوشتن و با خوردن و پشاندن همش مدد یاردمچه یا مشکل اساسی من همه خانه. مشکل اساسی من همه منزله که همه 2 ماه که 3 ماه پول داده نتونیم مجبوریم بخیزیم اینجا دیگه. خداوند در سیمای همسرش ادیبه فرشته نکوکاری را به امداد قدرتالله فرستاده است. این زن پرطاقت شوهری بی دست و پایش را مثل کودکی نوزاد پرستاری کرده، دست و رویش را می شوید، آب بازی می داراند، با قاشق به دهانش خوراک مانده چای و آب می دهد، می خواباند و با این همه تشویش ها باری هم لب به شکوه باز نمی کند. قدرتالله در یک خوابگاه عمومی زندگی می کرد و ما از روزگار این مرد بی دست و پای برنامه ویدیویی تهیه کرده بودیم. ولی معجزه رو ببینید که هنوز برنامه پخش نگشته با کمک صاحب کاری موفق و خیرخواه تاجیک محمودجون مردов مشکل این عائله نیازمند حل شد. با کمک و دستگیری یکی از شخصان خیرخواه ما با قدرتالله و عائله او سورپرایز داریم. به تماشاچیان عزیز یک جای در قدرتالله رو می‌کوبیم. السلام علیکم. شما نازمین ما رو شناختید؟
шумо на саломати ё хуб? Акои Қудрат хона ба меем? Не, акои Қудрат хона ба нестам. Куҷо рафтан? бобоашон бемории вазнин диди ба ноҳияи он сафар кардам. Яъне дар хона нестам. Метавонем мо бо шумо ва фарзандонаш суҳбат кунем? Майнаш беи. Ассалому алайкум. Чӣ хел? Янга, мо бо як нияти хайр ба хонаи шумо омадем. Мехоҳем ба шумо сюрприз кунем. Чӣ сюрприз? Ин сюрприз як чизе ҳаст ки шумо то имрӯз орзу мекардед ва ман боварӣ дорам ки бо гирифтани ин тӯҳфа шумо беҳад хурсанд мешавед. Албатта фарзандонатон, ҳамсаратон хурсанд мешаванд. Кошки. либосҳои фарзандонро пӯшонед, ҳамроҳи мо меравем. Майнаш бо ҳамроҳи шумо меравем. Албатта. Меравем. сароғоз маҳмудҷон мурдов зану фарзандони қудратуллоро ба мағозаи бебишоп бурда барояшон пойафзол, либосҳои гарми зимистона ва бозичаҳои рангоранг харид. баъдан онҳоро бо карнаю сурнай ба макони нави зисташон бурда калиди хонаи дуҳуҷрагиро тақдим кард. вақте ки калид ва ҳуҷҷатҳои ин манзили муҷаҳҳазро ба дасти ҳамсари қудратулло супурданд, дар чашмони адиба беихтиёр донаҳои ашк ҳалқа заданд. ин зани азиятдида аз талхиҳои зиндагӣ бисёр гиристааст, вале ашкҳои имрӯзааш ашки шодӣ буданд. ҳамин хонаро мо ният кардем ба шумо тақдим кунем. ватан обод, ватан тинч, худоро шукр, барқ аст, ҳама чӣ муҳайё. фақат мо шумо шукр кунем. шукр кунем худоро ки хеле мамлакати обод дорем. барамон фарзандонро дар рӯи ватан тарбия кардан вазифаи муқаддас падари модар аст. мо ин кади шумо наметиҳем, ҳисоби ходи соҳиби хона ҳастем. ин ҳуҷҷати шумо аст. ин хона барои фарзандои шумо. дига шумо уҷа намерем, хобгоҳ ҷои шумо ҳамҷа мешавад. имрӯз ёмад шумо соҳибноки хона ҳастед. шумо хона ҳамҷа бачама дига ҷа намерем ягонҷа. Хони нав бара берем. Гуфтам хони нав. Хай гуфтам на. Ҳар рӯз мегӯям. Хона нагуфтед ми? Бачаҷон чӣ мегӯфт ки гавзан? Чӣ мегӯфт? Чӣ? Ако ино гӯш кем хубтар гояд чӣ гуфта будам? аз худованд хона талаб карда будиам? Чӣ мегуфтӣ бугӯ? Кани чӣ мегӯфт бачам? Кани бугӯ бачам? Чӣ мегуфтӣ? Чӣ мегуфт бачам? Хона мегуфтӣ? худованд дӯст медорад шуморо. хона талаб кардӣ, худованд туро хона дод. ҳамхел аст? хонаи ту хонаи хоҳарчат падару модарат. иҷо шумо зиндагиро мекунем, дар берим лозим мекунем. ҳамхел аст? мон шумо одам мекунем. хонае ки маҳмудҷон мурдов ба оилаи қудратулло тақдим кардааст, аз 2 ҳуҷраи васеъ ва барҳаво иборат буда, масоҳати умумияш 85 метри мураббаъро ташкил медиҳад.
бо дидани манзили наву зебои ин оилаи ниёзманд ки бо усули хеле ҷаззоби замонавӣ таъмир карда шудааст, табъи кас волида мегардад, барои он ки ин марди аз дасту пой маҳрум ва зану фарзандонаш аз чизе танқисӣ накашанд, манзили онҳоро бо қолину палос, мебели меҳмонхона, рахти хоб, кати дутабақаи кӯдакона, телевизор, яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ ва дигар ҷиҳози рӯзгор пурра таъмин намуда. муборак бошад хонаи зебо ба шумо ва ба оилаи шумо. саломат бошед. боварӣ доштед ки ҳамин гуна хонаи зебо насиби шумо мегардад? таваккал ба худо, худои меҳрубон ки хос ҳама кор мешад, як аз сабаб мешад, мебинӣ ки кор мешад. таваккал ба худо кардем, худои меҳрубон ҳамин манзиле ки барои мо дар кор буд, мо ба ин манзил ниёз доштем, барои мо бо сабаби яке аз бандаҳои муваффақшудаи соҳибкор барои мо тақдим шуд ва мо миннатдор ҳастем. вақте янга ба шумо занг зада гуфтанд ки мо соҳиби хона шудем, чӣ ҳиссиёт дар дили шумо пайдо шуд? бисёр хурсанд шудем ки хона, як хонаи беминнате ки мо дар шаҳр аиҷорашинӣ бисёр танқисӣ мекашидем. дар маркази шаҳр ки барои мо хона тақдим шуд, мо бисёр хурсанд шудем, бисёр хушҳол шудем, миннатдор ҳастем. чанд сол буд ки шумо мушкилоти бехонагӣ мекашидед? муддати 5 сол буд ки мо танқисии бехонагӣ мекашидем, иҷоранишин будем, бисёр дар бораи сум иҷора додан танқисӣ мекашидем. имрӯз худои меҳрубон барои мо ин мушкилиро аз сари мо дур кард бо сабаби бандаҳои хубаш. ҳар чизе ки дар зиндагӣ лозим аст дар ин хона ҳаст. аз ягон чиз камбуд нест ин хона. ба таври замонавӣ ҳамаи шароитҳо ҳамаш муҳайё аст барои мо, барои фарзандо, ҳама ягон камбудӣ нест. кӯдакҳо омадан ин хонаи нава дидан, телевизора дидан, гуфтанд падарҷон худованд барои мо ҳамун гуфтагиҳои моро дод. ман пеш аз ҳама миннатдоригии худро ба ҷаноби олӣ ва соҳибкороне ки дар ин ватани мо сару кор мекунанд мерасонам ва чӣ хеле ки ҷаноби олӣ дар баромадиҳош мегӯяд ки ман тоуне ҳастам, маъюбон ва бечорагон, ятимонро намемонам ки хор шаванд ва ин соҳибкорро ҳам бо ҳамин дастуру бо ҳамин муваффақиятҳо мо маъюбонро сабаб мешаванд, дастгирӣ мекунанд ки мо соҳиби хона ва соҳиби мақсад аз ин мушкилиҳо озод гаштан мешавем. ва ба ин бародаре ки Маҳмудҷон Мурдов соҳибкор миннатдоригии худро мерасонам ки бо сабаби ин мо аз иҷоранишинӣ озод шудем ва ба ин хонае ки имрӯз мо беминнат шишта зиндагӣ мекунем ҳамроҳи ҳамсару фарзандонам. бори дигар ба ҳамаи касоне ки барои ин кори мо сабаб шуданд миннатдоригии худро мерасонам. раҳмати калон аз шумо ки моро соҳиби хонаву дар кардетон, аз иҷоранишин халос шудем. ҳамаи хайрхоҳон миннатдорӣ мекунам ва фарзандоят нигоҳ карда наметонистем, мехостем бохча барем, як чизи нав омӯзонем, ҳисоб маблағ надоштан ягон кор карда наметавонистем, фақат дар ҳамин хона бо ҳамроҳи худамон будам. хеле хурсанд ҳастам ман ки акнун фарзандонамро дар роҳи ватан тарбия мекунам. мехоҳед хонаи табъи дили худро пайдо намоед? вақти худро беҳуда сарф накарда ба арзон.tg дароед. бо мо пайдо кардани манзил хеле осон аст. осон, ройгон. арзон.tg сайти эълонҳои бепул. ногуфта намонад ки ба ғайр аз Қудратулло Иброҳимов, Маҳмудҷон Мурдов боз ба як оилаи дигари ниёзманд дар ҳамин бино хонаи дуҳуҷрагӣ тақдим намуд. мо аҳли эҷоди сомонаи оила ин ду оилаи хушбахтро ки бо шарофати марди накӯкор Маҳмудҷон Мурдов дар арафаи соли нави мелодӣ соҳиби хонаҳои замонавӣ гаштанд, сидқан муборакбод мегӯем.
умед мебандем ки дигар соҳибкорони тоҷик низ аз маҳмудҷон мурдов ибрат гирифта минбаъд ба чунин одамони маъюб, ба ятимону дармондагон дасти ёрӣ дароз мекунанд, зеро бузургонамон фармудаанд: ҳар ки ӯро хайр одат мешавад, ҳар ки ӯро хайр одат мешавад, бегумон молаш зиёдат мешавад.